Ассалому алайкум азизин, саломат бошед. хона ба сар баланд. Дар бораи чӣ гуфтем, хатнаи занҳо. Дар ютуб тамошо кардам, баъзе ҳамин одамо, олимҳо баромаданд дар бораи хатна гап мезананд. Хатнаи зан дар ислом вуҷуд надорад, лекин ино ҳамун чизои ҷоҳилиро зинда кардистиянд. Мушкилии зан ин қадар худаш кам аст, ки дар болои сӯхта бо намак кор мекунед шумо. Хатнаи зан вуҷуд надорад. Бо шумо гапҳои одаморо бовар накунед, бихозед зени духтароатонро баред кӯдакашон хатна кунед. Фаҳмидед? Накунед хатна. Ино мегӯянд, ки касеро хатна накунед, ӯ фоҳиша мешавад, касеро хатна накунед, фоҳиша намешавад. Ман дар ҳамон Арабистон 5 соли ки хонум студанда дида будам, духтараки хатна кардагӣ, лесбиянкаро дида будам дар он ҷо. Хатна кардагӣ будам, лесбиянка будам, духтар ба духтар хоб мекардам, ҳамин корро мекардам. Дидагӣ будам. Бале. Хатна пеши раҳ намеяд, дурӯғи гап. Хатна кунам вай фоҳиша намешавад. Хатна нест. Дар замони пайғамбар як занак мекарде, ки ӯ дар ягон ҳадис саҳиҳ омадагӣ нестаги, ки кунем гуфтагие. Дар таърих омадагие, ки як зан мекард дар замони пайғамбар. Ҷоҳилиё мекарданд. Неки дар дини ислом ҳадис саҳиҳ омадагӣ нест, ки занака бояд хатна кунед. Хандавори аломворам ҳаста? Хандаварш ине ки неста, аломворш ки қадар мушкили зан каме дар болои сараш, ки болои сӯхтан имкон мекунед. Зан худаш ҳомила мешавад, таваллуд мекунад, ба дунё меояд. Аммо чизо бо сексологои тоҷика, сексологои рус чӣ кардам, саволҷавоб кардам дар бораи ҳамин хатна. Врачо, сексолог чӣ мегӯянд равоншуносо? Мегӯяд ҳиссиёти зан нест мекунад. Вақте ки вай мегиранд, ҳам клиторша мебаранд ку, ҳиссиёти зан фол нест мешавад, бо пуррагӣ нест мешавад. Фаҳмидед маънош чие? Зан ҳиссиёша нест кардани ино. Зан мушкилош кам буд, ки боиро овардаш кардистиянд. Чӣ хел одамо аз паша филм месозанд, не? Ба ҷое ки як мушкили занро осон кунанд, бояд мушкили зана зиёд мекунанд. Дар гӯштон гирен, модари муҳтарам, хоҳари муҳтарам. Хатна нест. Бародарои азиз мусалмон, нест хатна. Хатна барои зан вуҷуд надорад. Касе ки хеле бовар мекунад гапҳои одаморо, баред хатна кунед духтароатонро, ба нагӯед ки мо ба шумо хабар нарасондем. Нест хатна. Агар касе ки бо гапи касеро гӯш кунад, бира хатна кунад ку, ва мегӯянд ку худкардаро давонист, оилаи пушаймонӣ, ва пушаймон нашавед ки моро нагуфтанд, ман пештон мегзарам. Нест хатна. Хатна дар ислом нест. ҳадис саҳиҳ омадагӣ нест дар бораи хатна. Ин як медонед одати пеш аз ислом буд. Вақти ҳазрати Мусо алайҳиссалом ба дунё омаданда, Фиръавн амр кард, ки ҳамин занакҳоро хатна кунед, будӯзед, ки вақте ки писар ба дунё омад, бидоне ки кушандаи май ба қатл расониша. Ин хатна аз ҳамон замони Фиръавн то асри мо омадагия. Як намудча, ки мебаранд лабҳои калони чизи замонаро медӯзанд. Або ҳаст ки хатнае, ки бо худшон занакҳои пеши аз ҷоҳилия пайдо кардаги овардаги то асри мо расонига, клитора мегӯяд нӯкша мебаранд ё ки хун мекунанд. Ин дар медитсина тамоман, дар дини тиб қабул нест. Дар тиб қабул нест, барое ки ҳамаи ҳиссиёти зан дар ҳамон клитораш аст. Клитора ки вақте ки бириданд, ё ки сӯзан заданд, ё ки корча заданд, тамом, корш аз байн меравад. Бале, ино мехоҳанд, ки хоҳиши зан нест кунанд. Чӣ то зан худаш шарм медорад, то ки ба шавҳараш одат кунад, то ки ҳамин корро кунанд, вой мегиранд ҳамонро нест мекунанд. Чӣ хел одамо пеши худованд чӣ ҷавоб метиҳанд ино? Ҳамин гапҳоро меояд аз сари зан бор мекунанд. Ба ҷои мушкили занро осон кунед, мушкили занро оварда боз зиёд кардистиянд. Дар қимат чӣ ҷавоб метиҳед бо ин гапҳои гуфтагитон? Бале, ман барои як ҳақ гуфтам, ин маро куштанӣ шуда, не? Бо ин ҳақ қабул кун, бо барои бо маро шумо куштанӣ шуда. Аз худо битарсен. Чизе ки пайғамбар мусолмон накардагӣ, ҳамсараш накардагӣ. Чаро ҳамсарои пайғамбарро хатна накарданд? Чаро ки би Фотимаи Заҳроро хатна накарданд? Накарданд хатна. Чаро мо хатна мекардем ба семи духтаромона ё ки мисол ки фарзандомона? Чаро? Нест хатна барои зан. Фаҳмидед? ҳиссиёти зан нест мекунад. Зарар дорад. Барои мард фоида дорад, барои зан не. хоб, ниядон шумо подписаться, лайк ва поделиться фаромӯш накунед, ки бисёр мавзӯи муҳим аст. Ира ҳар кас шумо намегӯяд, инро ман мегӯям. Ман нике ба ғайр аз Худованд ҳеҷ кас наметарсам, гапҳои дурӯғро дар интернет паҳн накунед, ки барои зан хатна хуб аст кунанд. ҳеҷ ҷо хуб несте. Дар Киргизия вай карданд. Кори ҷиноятие. Дар Киргизия одамо пасар карданд, хатна кунанд. Чӣ карданд шуно? Ҷинояте? Бале. Ҷиноят аст. Дар мо алҳамдулилло ки нест Тоҷикистонда. Худоҷон аҳ пайдо нашавад. Дуо кунед ки аслу хатна дар мо пайдо нашавад. Нест.
نبود نیست و نخواهد بود. فهمیدین؟ درمون نبود ختنه هیچ وقت. در پیش اسلام هم نبود، در وقت اسلام هم نبود، در کمونیستی هم نبود، در استقلالیت هم نیست و انشاءالله که پیدا نمیشه هیچ وقت. بله. نخواد که زن اینقدر چکنم ستم بسرش بیارن. من بررسی کردم کجا ویدیو درباره ختنه این زن گوش کرده بود، تماشا کرده باشه. اینا برای نفران کردم که روسی نمیفهمن. ختنه زن وجود ندارد. فهمیدین؟ من بر شما میگم ندارد. و در سودان میبردن که در قشلاق‌ها بکنی فهمونی که در اسلام نیست ختنه. ما رفتم مبارزه میبردیم. در سودان از سال 1997 از بین برده شد، منع شد ختنه. ما رفتم گفتیم که ختنه در اسلام نیست، اگر باشه ما چه تاجیکو دانسته. ما رفتم برای میفهمونیم. فهمیدین؟ انا میگم ختنه برای زن در اسلام وجود ندارد. می‌دارم شما یک جان تشکر، 25 لایک و 20 فراموش نکنید.